ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбаси барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. имрӯз раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, президенти Конфедератсияи велосипедронии Осиё ҷаноби Осама Ал-Шафарро ба ҳузур пазируфтанд. дар нишаст масоили марбут ба варзиши велосипедронӣ ва рушди он дар минтақа баррасӣ гардид. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташрифи меҳмони олиқадрро ба пойтахти кишвар шаҳри Душанбе хайрамақдам гуфта, вобаста ба рушди ин намуди соҳаи варзиш дар кишвар мубодилаи афкор намуданд. иброз гардид ки солҳои охир барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароиту имконоти мувофиқ ва ҳамҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳонӣ фароҳам гардида, дилхоҳ мусобиқаҳои байналмилалии варзиширо шаҳри Душанбе метавонад мизбонӣ намояд. дар ҷараёни мулоқот раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор намудани чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар қаламрави Тоҷикистон ва чорабинии дигари варзиширо таҳти унвони Тур де Таҷикистан пешниҳод намуданд. ҷонибҳо ба мувофиқа омаданд ки чорабинии байналмилалии Тур де Таҷикистан нимаи дуюми моҳи сентябри соли 2021 бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон ва чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ баҳори соли 2022 дар шаҳри Душанбе баргузор гардад. ҳадафи баргузор намудани чорабиниҳои байналмилалӣ ин муаррифии дастовардҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар, пешниҳоди хатсайрҳои минтақавии сайёҳӣ, зебоиҳои табиати нотакрори ҷумҳурӣ маҳсуб мегарданд. зимнан барои дар сатҳи хуб ташкил намудани мусобиқоти варзишии сатҳи байналмилалӣ дастур дода шуд ки сохторҳои шаҳрӣ дар ҳамкорӣ бо Федератсияи велосипедронии Ҷумҳурии Тоҷикистон кумитаи тадорукотӣ созмон дода корҳои омодагиро роҳандозӣ намоянд. раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз меҳмонон изҳори ташаккур намуда дар анҷоми нишаст ҳозиринро аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мутақид сохтанд ки ҷиҳати баргузории чорабиниҳои дар боло зикр гардида дастгирии ҳаматарефа ва бевосита пешниҳод месозанд. Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки иҷлосияи ҳафтуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум 21 июни соли 2021 соати 11 дар маҷлисгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 20 июни соли 2021 аз соати 10 то соати 17 ва 21 июни соли 2021 аз соати 7 то 10 дар шӯъбаи ташкилии дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. телефонҳо 221 98 35 221 12 47. имрӯз таҳти раёсати сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун Қоҳир Расулзода маҷлиси умумии солонаи саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун баргузор гардид ки дар он 10 масъала мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. дар оғози маҷлис ҳисоботи солона, ҳисоботи муҳосибавӣ ва ҳисоботи комиссияи тафтишотӣ оид ба фаъолияти молиявии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун барои соли 2020 шунида шуд ва хулосаи аудитории ҷамъияти мазкур барои соли 2020 пешниҳод гардид. дар маҷлис оид ба зиёд намудани сармояи оинномавии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун ва ворид намудани тағйирот ба оинномаи ҷамъият қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. ҳамчунин лоиҳаи қарордоди лоти 3 сохтмони иншооти соҳили рости нерӯгоҳи барқи оби Роғун байни фармоишгари сохтмони иншооти ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи оби Роғун ва пудратчии генералии сохтмони нерӯгоҳи барқи оби Роғун аз рӯи лоти 3 ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж маъқул дониста шуд. дар маҷлис аъзои шӯрои нозирон, комиссияи тафтишотӣ ва комиссияи ба ҳисобгирии ҷамъият интихоб гардида аудитори ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун барои соли 2021 ва поддошпулии он таздиқ карда шуд.
دیروز تحت راهبری معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان عثمانعلی عثمانزاده جلسه ستاد جمهوری اوید به اجرای قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 31 مارس سال 2020 درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیر ماه زمستانی سالهای 2020-2021 و وظیفه گذاری قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 3 اپریل سال 2021 درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیر ماه زمستانی سالهای 2021-2022 برگزار گردید. گزارش در این باره. با مقصد آموزش حالت واقعی رفت اجرای قرار و دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان گروه کاری از حساب نمایندگان وزارت و اداره‌های داخلداری ساحوی تأسیس داده شده در دوره معین شده به ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌های ختلان و سوخت، نایای تابع جمهوری و شهر دوشنبه سفر کاری انجام داده با رفت اجرای قرار و آمادگی‌های ساحه اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیر ماه زمستانی سال‌های 2020-2021 علالخصوص در مؤسسه‌های ساحه معارف، تندرستی، فرهنگ، نقلیات، شبکه‌های برقی را مورد آموزش قرار دادند. در این دایره یک قطار کمبودیا در سمت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیر ماه زمستانی سال‌های 2020-2021 آشکار گردیده بود. تاکید شد که در دوره آمادگی به تیر ماه زمستانی سال‌های 2021-2022 باید همگی کمبودیا اصلاح کرده شود. اطلاع داده شد که عین زمان مرحله نقشه‌بندی ذخیره مواد خوراکواری، انگشت، واردات مازوت کم سولفور، گاز طبیعی و مایع و دیگر مواد اساسی سوخت آمادگی برای تامین برق و گرمی به مؤسسه‌ها و اهالی در دوره تیر ماه زمستانی سال‌های 2021-2022 آغاز گردیدند. در رفت جلسه از جانب معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان، رئیس ستاد و مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها، اتفاق تاجیک مطلوبات و آژانس ذخیره‌های مادی دولتی جهت ذخیره مواد اساسی غذایی و وزارت‌های معارف و علم، مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت و شهرها، ناحیه‌ها و دیگر مقامات داخلدار جهت آماده نمودن مؤسسه‌های اجتماعی برای فصل تیر ماه زمستانی سال‌های 2021-2022 با وزارت‌های صنعت و تکنولوژی نو، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی و دیگر مقامات داخلدار جهت استحصال و ذخیره نمودن معیارهای ضروری مواد داروخوری، با وزارت نقلیات عاید به ذخیره مواد ضروری ضد لغزش، با وزارت انرژتیک و ذخیره‌های آب عاید به ثمراناک استفاده برای نیروی برق و کم نمودن تلفات آن، ذخیره نمودن انگشت و دیگر مقامات داخلدار دایر به اجرای نقشه‌های پیش بینی شده سپارش‌های قطعی داده شد. امروز تحت ریاست معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان مطلوبخان ساتوریان جلسه ششم شورای بین اداروی اوید به هماهنگسازی فعالیت در ساحه سیاحی برگزار گردید. در کار شورا راهبریت وزارت و اداره‌ها، مسئولین ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌های سوخت و ختلان، شهر دوشنبه و شهر و ناحیه‌های تابع مرکز اشتراک و سخنرانی کردند. گزارش همکارانمان در این خصوص. معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان مطلوبخان ساتوریان ابراز داشت که از جانب پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان طی سالهای اخیر به ساحه سیاحی توجه خاص ظاهر گردیده یک قطار تشبس‌های سازنده نسبت رشد ساحه مهم اقتصادی عملی گردیدند. در این ردیف جمهوری تاجیکستان همچون کشور دارای ذخیره‌های بای سیاحی در عرصه بین‌المللی موقع خود را استوار نموده توجه گردشگران خارجی روز از روز به جمهوری تاجیکستان زیاد گردید. اما وضعیت اپیدمیولوژی به عمل آمده سال گذشته نشانده‌های ساحه سیاحی تاثیرگذار بود. اگر در سال 2019 1,257,300 نفر به حیث سیاح تشریف آورده باشد، در سال 2020 بنابر پنجشنبه پاندمی در جهان در مجموع 350,539 نفر سیاح تشریف آورد که نسبت به همین دوره 906 را از 9,000 نفر یا 72.2% کم میباشد. تمام وزارت اداره‌ها و مقامات اجرایی حکومت دولتی را ضرور است که برای بهتر نمودن سطح و صفت خدمت رسانی و بهتر نمودن حالت‌های سانیتاری و گیگینی در سمت ساختمان انشاءات خدمت رسانی سر راه چاره‌جویی نمایند. برای رشد ساحه سیاحی امروز تمام زمینه‌های معیاری و حقوقی تامین بوده از جانب حکومت مملکت استراتژی رشد سیاحی برای دوره تا سال 2030 قبول گردیده است.
ба аъзои шӯрои байниидорави дастур дода шуд ки фаъолияти худро дар самти амалӣ намудани ҳадафҳои стратегияи мамлакат дар самти рушди деҳот сайёӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҷонок намуда дар ин самт масъулияти бевосита дошта бошанд. дар кори ҷаласаи шӯро ҳамзамон оид ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат вобаста ба рушди сайёӣ ва ҳунармандӣ дар маҳаллаҳо ва тадбирҳо оид ба солҳои рушди деҳоти сайёӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гузоришҳои масъулини вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлону Суғд, Навоиёи Тобаи Марказ ва шаҳри Душанбе шунида шуд. имрӯз бо иштироки вакилони маҷлиси намояндагон, роҳбарияти кумитаи ҳифзи муҳити зист, агентии обу ҳавошиносӣ, роҳбарияти лоиҳаи навсозии хизматрасонии обу ҳавошиносӣ дар Осиёи Марказӣ дар мавзӯи иҷрои бюҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати татбиқи созишномаи маблағгузорӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд барои лоиҳаи навсозии хизматрасонии обу ҳавошиносӣ дар Осиёи Марказӣ муҳокимаи парламентӣ баргузор гардид. зикр рафт ки тағйирёбии иқлим оқибатҳои бузурги табиӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дошта, яке аз онҳо ин тағйирёбии самтҳои истифодабарии иқтидорҳои захираҳои об ва замин ба ҳисоб мераванд. дар натиҷаи ивазшавии ҳудудҳои минтақаҳои иқлимӣ, тағйирёбии воридоти об ба ҳавзаҳои дарёҳо, зиёдшавии истифодаи обҳои зеризаминӣ ва нобаробарии тақсимоти боришот дар давраҳои зимистону тобистон талаботро барои андешидани тадбирҳои саривақтӣ ба миён овардааст. изҳори боварӣ карда шуд ки татбиқи лоиҳа барои рушди хизматрасонии обу ҳавошиносии Тоҷикистон заминаи мустаҳкамро ба миён меорад. дар анҷоми ин нишаст қарор ва тавсияҳои парламентӣ қабул карда шуд. тавсияҳои мазкур ба вазорату идораҳои дахлдор барои чораҷӯӣ ирсол карда мешаванд. мавзӯи дигар. 4 фасли сол марди деҳқон дар замин кор мекунаду заҳмат мекашад. сардию гармӣ ҳам деҳқонону кишоварзонро аз кор кардан дар саҳро боз намедорад. натиҷа ҳамин аст ки фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори истеъмолӣ ба мушоҳида мерасад. фаъолияти кишоварзӣ дар ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон рушд карда, сокинон ҷиҳати мақсаднок истифода кардани неъматҳои табиӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар ин шабрӯз агарчи иқлим бисёр гарму тафсон аст, аммо деҳқонону меҳнаткашони ноҳияи дӯстӣ ҳамоно банди кор дар саҳро ва истеҳсолу ба фурӯш баровардани маҳсулоти кишоварзӣ бо ранҷ парвардаи худ ҳастанд. зеро онҳо аз ин ҳисоб зиндагиашонро беҳтар месозанду рӯз мегузаронанд. сол хеле нағз омад барои мо. ما خود دورون پمیدور داشتیم خراب 10 تن پمیدور گرفتیم ولی با حاصل هستای دویم کپادا بودرینگ بود بودرینگ هم ناقص شد تمام کردیم اون را فروخته برگره تمام کردیم من کلینو بچه‌ها همش خانه دا کاری همون گرم خانه قطعی مشغولن درون خانه دا اگرات تا کار کرده استفاده است 100% میرسه یافتگیمون خودمونده کار در سحرهای کشاد و استحصال پالزگی و سبزیجات بروقتی برای دهقانان این منطقه علاقه عادت هم شده است گویم شاید خطا نکنیم، اما در این گرمی طاقت فرسا داخل گرمخانه مشغول جانوری حاصل شدن بسیار کاری دشوار است. منظره زید دولت از آن میکند که به رنج گنج به دست نمیآید. همین است که دهقانان ناحیه مذکور تلاش می‌ورزند نوبسته از حرارت بلند گرمخانه های خود محصول دستشان را سری وقت جانوری کنند تا فایده بیشتری به دست آورند. پامیدور ایلپیدن قطعی اوازش کردیم و حاصلش ساز برآمد نقص شد. خریدارا بسیارن رفته است ای خانه برده است. فایدهش ساز بود امسال سال پارینه امسال بسیارتر شد. یک سال دوباره حاصل میگیریم. یکمش تا پامیدور کردیم دویمش تا یا بودرینگ میکنیم یا دیگه یگان دیگه چیز میکنیم ده. هر دو وایشتا واریانتش تا پامیدور کنیم و نقص نمیشود. سیوا برات کردن نکرده. برای همین دویمش بودرینگ کردنیم نصیب باشه. در واقع تنها چنین دهقانان اصیل به قدر زمین میرسند و هر یک وجب آن را ثمره‌ناک استفاده میبرند تا هم روزگار خویش را بهتر سازند و هم بازارهای کشور را با محصولاتی از جهت اکولوژی تازه تامین کنند. боғу токпарварӣ ба монанди дигар бахшҳои кишоварзӣ дар шароити кӯҳистони мамлакат низ рӯ ба инкишоф ниҳодааст. дар ноҳияи балҷувон дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғдорӣ тараққӣ дода шуда василаи муҳими саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ дониста мешавад. шарҳи навбатии барнома дар ҳамин бора омода шудааст.
хоҷагии деҳқонии Эмдара дар ҷамоати деҳоти ба номи Сафар Амиршоеви ноҳияи Балҷувон дар майдони 45 гектар ташкил карда шудааст. Хоҷагидорон давоми 2 соли охир дар майдони 5 гектари он боғи нав бунёд карданд, ки ниҳолҳои зардолую шафтолу, себу нок, чормағзу бодом, гелос ва дигар ниҳолони ба шароити иқлими минтақа мутобиқро шинонидаанд. натиҷаи коркарди саривақтӣ ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ниҳолҳои шинонидаи кишоварзон 98% сабзида нашъунамои خوب دارند. ما موهای نویبر دکبر سر کندیم درخت‌ها را شنوندن شد. وقتی که ما شنوندیم زمین سخت بود. انا که همون چقدر سر کردگی تا روی بهار ما زیاده 4000 درخت شنوندگی. که همه یگان تاش قاق شدگی نیست میشه سبزیش. برای ثمرانک استفاده بردن زمین ما در اینجا باید 1 گکتار پلوزی کوریدگیم که یخیلش برآمدی زمین. برای شاداب نمودن میدانی باغ خوجگیداران تدبیرجویی نموده چاه عمودی کندند و در قسمت بالای باغ آب انبار ساختند. با فراهم آوردن شرایط سبزوادکاری و بنیاد تاکزار را نیز به راه ماندند. این موضوع زمین‌های سفید خاک کمتر نهالکاری قین‌تر در چقدر 70 متر چاه عمودی کندیم برای آب آوردن این نهال‌ها. آبتی با واسطه قطرگی می شود نهال‌ها ده تبزیش نهال‌ها خوب است. در برابر باغکاری تاک پروری را با مقدار 50 ساتیخ کردیم. آینده نصیب باشه با 1 گکتار را تشکیل میکنیم تاککاری را. برای تامین احتیاجات اویله‌ها با مقدار 20 ساتیخ آبچکاری کردیم. خوجگیداران مقصد دارند سال به سال میدانی باغ را وسیع نمایند و نهال‌های میوه‌شان صادراتی بیشتر شنانند. برای چاروای خوجگی باشد از علف‌های طبیعی بین قطار باغ خوراک درشت چاروا ذخیره کرده ایستادند. در حدود ناحیه در دیگر خوجگی‌های دهقانی و انفرادی عین زمان در روی علف‌های طبیعی و یونوچقه متشکلانه به راه مانده شده است. همه روزه بیش از 100 عدد تکنیک به صحرا برآمده برای سری وقت و به تلف جمع‌آوری نمودن خوراک چاروا مشغول کارند. در ناحیه همگی 126 خوجگی دهقانی هستند که از زمین‌ها اکثریت به چاروداری مشغول هستند. این حال همه با جمع‌آوری خوراک چاروا مشغول شدند که کارها در این سمت رفته شده است. ما کوشش کرده ایم که نقشه را نسبت سال گذشته بر زیادی خوراک چاروا جمع‌آوری کنیم. سال پیش نرسیدن تکنیکی در سر وقت خوندوشتن یعنی خوراک چاروا تنقیص می‌کردیم با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان که از اداره رشد چراگاه و چراگاه استفاده کنندگان جمهوری تاجیکستان تکنیکا مورد دسترس شد. همین تکنیکایی که سر وقت با ما دسترس شدن خوراک چاروا رو به تلف سر وقت جمع‌آوری میکنیم. امسال در ناحیه‌های وادی و بعضی ناحیه‌های کوهستانی مملکت سبزیش علف آنقدر خوب نیست و کشاورزان ناحیه بلجوان کوشش نموده ایستادند که از نقشه دورنما زیاد خاشاک ذخیره نموده چارواداران دیگر ناحیه‌ها را نیز با خوراک درشت چاروا تامین نمایند. раёсати сабти ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ миёни бахшу шуъбаҳои сабти ҳолати шаҳрвандии шаҳру ноҳияҳои мамлакат озмун эълон кардааст. мақсад аз баргузории ин озмун тақвияти фаъолияти мақомоти сабти ҳолати шаҳрвандӣ дар ҷойҳо арзёбӣ мешавад. гузориш аз шаҳри ваҳдат. раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси миллӣ истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон миёни зерсохторҳои худ дар шаҳру навоҳии кишвар озмунеро рӯй кор овард. тадбири мазкур нахуст дар шаҳри ваҳдат дар доираи талаботҳои озмун дар сатҳи баланди ташкилӣ доир гардид. бо роҳандозии тарҳи мазкур масъулини бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳр талош карданд ки доир ба сатҳу сифати хизматрасонӣ ба шаҳрвандон таҳияи дурусти ҳуҷҷатҳо ва дигар самтҳои фаъолияти ин сохтори ба қайдгирандаи давлатӣ маълумоти заруриро пешниҳоди аъзои ҳакамон ва иштирокчиён гардонанд. ба таъкиди дастандакорон ин гуна озмунҳо имкон медиҳанд ки раванди ба қайдгирии давлатӣ ва хизматрасониҳои бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба сокинон ба сатҳи сифатан нав бароянд. ҳадафи гузарондани озмун дар он аст ки тамоми кормандони асноди ҳолати шаҳрвандӣ хизматрасониро ба шаҳрвандон дар шакли қонунӣ иҷро намоянд. чорабиниҳои гузаронидашуда тамоми кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандиро водор мекунад ки баҳри боз ҳам баландтар бардоштани хизматрасонӣ саривақт иҷро намудани муроҷиатҳои шаҳрвандон кӯшиш намоянд
барои инчунин тоза озода нигоҳ доштани утоқҳои корӣ ва китобҳои богонӣ ки онҳо солиёни дароз то муддати 75 сол дар бахшҳо ба шаҳрвандон хизмат мерасонанд, саъю кӯшиши худро ба харҷ диҳанд. пас аз тамошои намоишгоҳу ошно шудан бо фаъолияти бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри ваҳдат дар қисмати дуюми чорабинии иштирокчиён суханронӣ намуда, доир ба ҳадаф ва мақсади баргузории тадбири мазкур ибрози андеша намуданд. Озмуни мазкурро масъулин пеш аз ҳама ба хотири арҷгузорӣ ба истиқболи арзанда аз ҷашни пурифтихори миллат 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ арзёбӣ мекунанд. ҳадафи дигари озмун баланд бардоштани сатҳи дониш ва масъулияти кормандони бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаштан ба низоми муосири хизматрасонӣ бо истифода аз технологияи пешрафта ба хотири таъмин ва ҳимояи ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми ба қайдгирии давлатӣ мебошад. таъкид шуд дар ҷамомат чорабинии мазкур дар шаҳри ваҳдат бо як барномаи рангини фарҳангӣ ҷамъбаст гардид. дар Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маркази дӯстӣ ва ҳамкориҳои Тоҷикистону Туркия ифтитоҳ гардид. тадбири мазкур дар доираи ҳамкориҳои байналмилалии ин муассисаи олии таълимӣ сурат гирифт. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. ифтитоҳи маркази дӯстӣ ва ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Туркия дар Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарияти академия ва сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Туркия дар ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. ضمن تدبیر مذکور اشتراکچیان افتتاح چنین مرکز را با مقصد سهمگذاری برای گسترش همکاری‌ها در ساحه معارف، علم، فرهنگ میان جمهوری تاجیکستان و ترکیه و آموزش نمودن متخصصان بلند اختصاص ساحه اداره دولت، خدمات دولتی و آموزش زبان‌های گوناگون خارجی نیک معنی داد کردند. در دایره همکاری‌های مشترک بین اکادمیا و تیکا در مرکز مذکور صنفخانه لنگافانی برای گذراندن مجلس و واخوری‌ها و امتحان‌های تستی از طرف تیکا تعمیر و مجهز گردیده است. با اطلاع مسئولین تأسیس این مرکز بار دیگر ثابت نمود که همکاری تاجیکستان و ترکیه باز هم پیوسته رشد و نمو می‌نماید و دوستی این دو مردمی فرهنگ دوست را تقویت می‌بخشد. مرکز مذکور می‌تواند برای تبادل افکار بین عنوانجویان، ماجسترانتان دانشجویان و آموزگاران یعنی یکی از مرکزهای تبادل افکار گردد. در مرکز که یعنی مقصد اساسی مرکز این برقرار نمودن باز هم رابطه خوبی فرهنگی و اقتصادی و اجتماعی می باشد. این یعنی می تواند که دانشجویان یعنی هم اکادمیای اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در جمهوری همسایه و دانشجویان آنها می توانند در اکادمیای اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تبادل افکار نمایند، تحصیل نمایند، کارهای علمی تحقیقاتی برند و با نوشتن کارهای علمی به مانند دیسرتاسیا و مونوگرافیا و دیگر سمت‌های علم مشغول شوند. بعد افتتاح مرکز دوستی و همکاری‌های تاجیکستان و ترکیه ضمن سخنرانی‌ها رکتور اکادمیای اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ابراز داشت که با شرافت سیاست صلح‌جویانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان که جوهر آن را روابط بین‌المللی سیاستی درهای باز تشکیل می‌دهد، همکاری متقابلا سودمند با دولت‌های دور و نزدیک گسترش یافته ایستاده است. از جمله در این دوره مناسبت و همکاری‌های جمهوری تاجیکستان با جمهوری ترکیه باز هم مستحکم گردیده، روابط فرهنگی و سیاسی و اجتماعی و اقتصادی این دو کشوری به هم دوست افزود. در نوبت خود سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری ترکیه در تاجیکستان از همکاری‌ها بین دو کشوری به هم دوست حرف زده ابراز داشت که دوام همکاری متقابلا سودمند با تاجیکستان مخصوصاً همکاری‌های علمی و معرفتی و فرهنگی دو کشور که از عمق تاریخ سرچشمه می‌گیرد گسترش یافت و باوری داریم که در آینده نیز گسترده‌تر خواهد گردید. برنامه آموزش نموده شعبه فرهنگی اکادمیا منظور اشتراکچیان کرده شد. аз тарафи раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод баргузор гардид. бо дар назардошти ба фаъолият пардохтани чандин корхонаҳои тозабунёд дар шаҳри Ҳисор гузаронидани чунин ярмаркаҳо муфид арзёбӣ шуд. аз ҷараёни ин чорабинӣ ҳамкоронамон Соҳибнур Абдурасулов ва Хуршед Ҳалимов гузориш омода карданд.
مطابق نقشه агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри ҳисор ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод гузаронида шуд. дар ярмаркаи мазкур наздик ба 30 корхона, ташкилоту идораҳо ва муассисаҳои шаҳри ҳисор иштирок намуда зиёда аз 400 ҷойҳои кори холиро пешниҳод карданд. то имрӯз аз тарафи раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри ҳисор тариқи гузарондани чунин ярмаркаи ҷойҳои холӣ садҳо нафар шаҳрвандони бекор ба кор таъмин гардида ба 86 нафар барои касбомӯзӣ роҳхат дода шуд. дар маҷмӯъ қариби 200 нафар шаҳрвандони бекор ба шуғулнокӣ ҷалб карда шудааст. имрӯз ба ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ аз тарафи раисати агентии шуғли аҳолӣ меҳнат ташкил карда шуда омадам. дар ин ҷо ба худ касби мувофиқро ёфтам. миннатдории худро мерасонам ки чунин ярмаркаҳоро ташкил мекунанд. бояд ҳар як шаҳрванд ба худ як касби мувофиқро интихоб намояд. ба раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри ҳисор қариби 176 нафар шаҳрвандони бекор муроҷиат карданд. аз ин 105 нафар дар соҳаҳои гуногун ба кор таъмин карда шуда дар асоси шартномаи тарафайн бо маркази таълимӣ ба 199 нафар ба касбомӯзии курсҳои кӯтоҳмуддат роҳхат дода шудааст. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри ҳисор дар давоми нимсолаи аввал 8 ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро гузаронд ки дар он 145 шаҳрвандони бекор ба корҳои мувофиқ, яъне ба корҳои ба ҷои кори мувофиқ таъмин гаштанд ва пеш аз ҳама мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тибқи талаботи бозори меҳнати шаҳри ҳисор ҳар шаҳрвандоне ки яъне ҷои кор надоранд, яъне ихтисос надоранд, ба онҳо ихтисос ва ҷойҳои кори мувофиқ таъмин намоем. раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри ҳисор аз рӯи нақша дар 3 моҳ чунин ярмаркаҳоро ташкил менамояд. имрӯз дар ин ярмарка дар 13 ташкилоту корхона наздик ба 50 нафар соҳиби ҷои кори доимӣ гаштанд. бо ибтикори институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба пешвози 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони 70 сол дар роҳи омӯзиши таърих ва фарҳанги миллат конфронси ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ баргузор гардид. зикр гардид ки институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш ҳамчун маркази асосии таҳқиқи омӯзиши таърихи халқи тоҷик корҳои шоиста ва таҳқиқоти зиёдеро ба анҷом расонидааст. тафсилот дар матлаби навбатии барнома. 70 сол дар роҳи омӯзиши таърих ва фарҳанги миллат таҳти ҳамин ном дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. дар оғози чорабинӣ нахуст олимону мутахассисон аз нақши институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш дар тӯли 17 сола дар роҳи омӯзиши таърих ва фарҳанги миллат сухан гуфтанд. дар ҳамоиш бо пешниҳоди маърузаҳои илмӣ паҳлӯҳои гуногуни илми муосир ва таъриху фарҳанги миллати тоҷик дар 70 соли охир ба таври дақиқ ва мушаххас муҳокима карда шуд. ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ пеш аз ҳама натиҷагирӣ аз фаъолияти 70-солаи институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии Академияи миллии илмҳо мебошад ки дар тӯли 70 сол ҳамчун маркази асосии таҳқиқи илми таърих дар Тоҷикистон фаъолият мекунад ва дар тӯли ин давра институт тавонист ки таърихи гузаштаи миллати моро аз замонҳои қадим то имрӯз ба мардум омӯзад ва ба мардум пешниҳод намояд. ва мо гуфта метавонем ки имрӯз низ институти таърих дар пешбурди сиёсати давлатии мамлакат фаъол аст ва пайваста кӯшиш мекунад ки дар роҳи бунёди идеологияи миллӣ ки имрӯз мо ба ин сӯ равона ҳастем саҳмгир бошад. тавре зикр шуд институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳамчун муассисаи бисёрсоҳавии илми таҳқиқотӣ тӯли 70 соли фаъолият дар ҳамоҳангсозии таҳқиқоти бунёдии таърих, таърихнигорӣ, махзаншиносӣ, бостоншиносӣ, мардумшиносӣ, сикашиносӣ нақши калидӣ гузоштааст. вобаста ба ин иштирокчиён аз нақши институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш дар таҳқиқи таърихи муосири Тоҷикистон рушди фарҳанг дар шароити ҷаҳонишавӣ, канон кашфи замони истиқлолият, рушди сикашиносӣ дар Осиёи марказӣ махсусан ёдоварӣ карданд.
дар иттифоқи композиторони тоҷикистон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки оҳангсозони ҷавон барномаи консертӣ баргузор гардид. зимни баргузории барнома дар маҷмӯъ 10 асари мусиқӣ аз эҷодиёти композиторони тоҷик пешниҳоди ҳозирин гардид. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ин барномаи консертӣ аз эҷодиёти композиторони тоҷик бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд ва онро таълимгирандагони риштаи мусиқии касбӣ маҳзури иштирокчиён карданд. ҷаннат ҳусейнзода хатмкунандаи коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобухул ва яке аз композиторони ҷавон мебошад, ки ӯ аллакай дар як фурсати кӯтоҳ тавонист ки маҳорату малакаи худро нишон дода узви иттифоқи композиторони тоҷикистон гардад. дар ин барномаи консертӣ ҷаннат оҳанги эҷоднамудаи худро таҳти унвони эҳё бо навозиши фортепиано бо як маҳорати баланди касбӣ манзури иштирокчиён гардонид. ман аз синни 7-солагӣ асар оҳанг месозам ва то ин муддат 150 асар бисёр навиштагӣ ҳастам. ин асарҳо ҳам барои фортепиано, барои скрипка, флейта ва ҳам барои оркестр, квартету квинтетҳо ҳастанд. дар оянда нақша дорам ки оҳангсозиро давом диҳам. дар баробари ҷаннат боз даҳо иштирокчии дигар ки малакаи хуби касбиро аз бар карданд, дар ин барномаи консертӣ аз рӯи риштаҳои гуногуни санъати овозхонию навозандагӣ баромад намуданд. дар маҷмӯъ иштирокчиён аз рӯи 10 номераи консертӣ барномаи худро пешниҳод карда асарҳои маъруфи мусиқавиеро чун достони лирикӣ, шаҳри гулҳо, истиқлол, оғӯши душанбе ва ғайраҳо иҷро намуданд. ба иттилои масъулин баргузории ин барномаҳо ташаккули низоми самарабахши ҳавасмандгардонии нерӯи эҷодӣ барои эҷоди асарҳои баландмазмуни замонавӣ ки ғояи асосии онро тарғибу ташвиқи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ, ифтихор аз ватан ва мероси пурғановати ниёгон ташкил медиҳад, тарғиб карда мешавад. таъкид гардид ки ҳамин гуна тадбирҳои фарҳангӣ пайваста бо иштироки толибилмон баргузор карда мешавад, то онҳо хубтар бо саҳна ошно бошанду маҳораташон ҳам такмил ёбад. зеро пас аз хатм фаъолияти ҳаррӯзаи онҳо маҳз рӯи саҳна сурат мегираду рӯ ба рӯи бинандаи сершумор. аз ин рӯ ин омӯзиши омодагиҳо барояшон зиёд дар кор хоҳад гашт. дар ноҳияи ба номи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо сарпарастии ҷамоати деҳоти Дашти Гулҳо ва иштироки адибону ҳунармандони маъруфи кишвар таҳти унвони Одина Ҳошим ҳофизи мутафаккир ҳамоиши фарҳангӣ доир гардид. хоҷа Назриев дар ҳамин хусус иттилои бештар дорад. дар деҳаи Файзобод ҷамоати деҳоти Дашти Гулҳо ноҳияи ба номи Мир Саиди Алии Ҳамадонӣ таҳти унвони Одина Ҳошим ҳофизи мутафаккир ҳамоиши фарҳангӣ доир гардид. ин чорабиниро бо сухани ифтитоҳӣ ҷонишини раиси ноҳия оғоз намуда аз лаҳзаҳои зиндагӣ ин шахсияти шинохтаи кишвар ёдовар гардиданд. дар ин ҳамоиш шогирдони устод Одина Ҳошим, ҳофизи халқии Тоҷикистон Файзали Ҳасанов, шоири халқии Тоҷикистон Али Муҳаммад Муродӣ, аз рӯзгори овозхони маъруфи асри 20 нобиғаи олами мусиқӣ устод Одина Ҳошим қиссаҳо карданд. қайд карда шуд ки Одина Ҳошимов тавонист дар давоми умри кӯтоҳи 56-солаи худ ҳунармандони зиёдеро ҷамъ оварда мактаби махсуси овозхонии худро таъсис бидиҳад. ӯ овозхони нотакрор буд. дар таърихи санъати мусиқӣ ва овозхонӣ ӯ нафаре буд ки ашъори классикони тоҷику форс ва шоирони муосирро аз бар намуда дар сатҳи баланди мусиқӣ иҷро кардааст. дар қатори аз бар кардани ашъори ҳофизу бедил, хайёму ҷомӣ, саидо, саноиву соиб, саъдиву камол, саҳбо ва шеърҳои шоирони гумном низ оҳанг баста онҳоро ба мухлисони сершумораш муаррифӣ кардааст. овози қавӣ, мусиқии ҷаззоб ва интихоби ашъори баланд устод Одина Ҳошимро маҳбуби оламиён гардонид. ба номи устод Одина Ҳошим дар маркази ноҳияи ба номи Мир Саиди Алии Ҳамадонӣ филармонияи мардумӣ фаъолият намуда қисми зиёди ҳунармандони он шогирдони устод Одина Ҳошимов мебошанд. дар бораи рӯзгор ва фаъолияти Одина Ҳошимов дар тӯли тақрибан 30 сол китобҳои зиёд рӯи чоп омаданд.
خوشبختانه در عرفه جشن 30 سالگی جشن دولتی استقلال تاجیکستان از لحظه های گوارا و ناگوار زندگی هنرمند از زبان دوستان، مخلصان و هواداران هنری او با عنوان پیر فلکسرویان کتاب نو روی چاپ آمد. همایش مذکور با معرفی کتاب و برنامه جالب کنسرتی با یک جهان تأثیرات‌های نیک و خاطرمان جنبست گردید. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه به نام میر سید علی حمدانی برای برنامه اطلاعاتی نوید. яке аз проблемаҳои асосии ҳалталаб дар низоми таълиму тарбияи кишвари мо ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон ба ҳисоб меравад. Ин масъала мавриди таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон қарор дошта, масъулони вазорати маориф ва илм, ҳамчунин роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор гардиданд ки ҳарчи зудтар барои бартараф кардани ин мушкилӣ тадбирҷӯӣ намоянд. масъалаи ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғдро ҳамкорони мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд. фарогирии кӯдакон ба масъалаи томактабӣ ва марказҳои инкишофи кӯдак дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд дар маҷмӯъ наздики 56%-ро ташкил медиҳад. дар ин замина 3508 нафар кӯдакон фаро гирифта шуданд. дар шаҳрхоргоҳ кӯдакистони ба номи афсона кӯдакон дар ҳайати 14 гурӯҳ фаро гирифта шуданд. ба онҳо 14 нафар мураббияҳо таълиму тарбия медиҳанд. боиси қайд аст ки ҳамасола дар гурӯҳҳои синнисолии моҳҳои июн-август давраи солимгардонии кӯдакон гузаронида мешавад. дар кӯдакистони мазкур низ имрӯзҳо ин давра ҷараён дошта, машғулиятҳо баҳри инкишофи хуби кӯдакон пешбинӣ шудааст. дар кӯдакистони хусусии шашмачаи шаҳри Бӯстон имрӯзҳо 4 гурӯҳ фаъолият бурда истодааст. дар ин ҷо 60 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар кӯдакистон имкони фарогирии то 120 нафар кӯдакон мавҷуд буда, масъулин барои ҷалби бештари наврасон корбарӣ намуда истоданд. ҳоло фаъолияти кӯдакистон аз рӯи барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-25 фаъолият бурда истодем. аз рӯи ин барнома ҳоло дар кӯдакистон давраи солимгардонӣ рафта истодааст. барои давраи солимгардонӣ мана кӯдакон аз ҳафзи шиноварӣ истифода мебаранд. дар толори мусиқӣ машғулиятҳои мусиқӣ гузаронида мешавад. озмунҳои офарин гузаронида мешавад ки ин барои солимии кӯдакон хеле фоидаи калон дорад. дар кӯдакистони рақами 1 ба номи парасту 200 нафар кӯдакон дар ҳайати 10 гурӯҳ фаро гирифта шудаву 10 нафар мураббияҳо ба онҳо машғулиятҳои гуногун мегузаранд. кӯдакистон зер тобии корхонаи воҳиди давлатии фулозоти нодири Тоҷикистон буда аз соли 1988 инҷониб фаъолият бурда истодааст. дар кӯдакистони мазкур низ давраи солимгардонии кӯдакон ҷараён дошта, дар ин давра дар ҳамаи гурӯҳҳои синнисолии муассиса тибқи нақшаи тақвимии давраи солимгардонӣ корбариҳо ҷараён дорад. ҷамъияти дорои масоҳаташ маҳдуди Ахтари Тобон дар шаҳри Бӯстон навтаъсис буда, аз соли 2019 инҷониб фаъолият бурда истодааст. айни замон дар ин ҷо 33 нафар фаро гирифта шуда, дар маҷмӯъ имкони ҷалби то 150 нафар кӯдакон мавҷуд аст. дар ин муассиса низ машғулиятҳои мухталиф ва асосан давраи солимгардонӣ ҷараён дорад. боиси зикр аст ки дар ин давра дар гурӯҳҳо чорабиниҳои гуногуни обутобдиҳӣ ва солимгардонӣ ба монанди обутобдиҳӣ бадан, варзиш, оббозӣ, машғулиятҳо дар ҳавои кушод, сайру гаштҳо ва дигар намуди машғулиятҳо гузаронда мешаванд, ки ба инкишофи ҷисмонӣ ва тандурустии кӯдакон мусоидат хоҳад кард. муассисаи таҳсилоти хусусии Ахтари Тобон аз соли 2019 то ин ҷониб фаъолият мебарад. муассиса тибқи иҷозатнома ба 150 нафар ҷой таъмин мебошад. айни замон дар давраи мавсими солимгардонӣ 2 гурӯҳ фаъолият дошта, 30 нафар тарбиятгиранда ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар маҷмӯъ имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳри Бӯстон 4 адад кӯдакистони давлатӣ, 5 хусусӣ ва 2 адад кӯдакистони зертобии корхонаи воҳиди давлатии фулозоти нодири Тоҷикистон фаъолият менамояд. фарогирии кӯдакон дар шаҳр нишондоди назаррасро ташкил медиҳад ва дар ин самт нинбаъд низ корбарӣ хоҳад шуд. айни ҳол 1014 нафар кӯдакон дар навбат қарор доранд ва дар шаҳр талабот ба кӯдакистонҳои давлатӣ бештар аст. сокинони як қатор штатҳои амрико аз дамои ҳаво азият мекашанд. дар чанд минтақаи ин мамлакат ҳарорати рекордии ҳаво ба қайд гирифта шудааст. дар Италия вулқони Этна дубора хуруҷ намуд. шарҳи бештари хабарҳо аз